Мегум, ҳамин мардуми худмон аҷоиб хеле инсоноанда. Агар хароб бошӣ, меган: «Э, сағира, ба боҷата ҷамъш мекунӣ, охи дар ҳамин ҷони ғанимата де». Агар хир, агар қувват кунӣ, агар ки фарбеҳ бошӣ, меганад: «Сағира дига ёфтай, пули ҳаром мезанӣ, гӯшти ҳаром, лаву линҷит кишол шуда, мемири, тархири, охи ҳаққи мардума». Ҳамин мардуми худ мо фикр мекунам, блогерро миллион кор мекунам. Ман намедонам, ҳамин Тоҷикистонда ҳамин хел фикр мекардем. Ятш қати салом алейк кардем, я рафиқ қати салом алейк кардем, мега: «Сағира, пули мардума хӯрдай, хӯрдай», мега, «лаву линҷа кишол карӣ, ҳаққи мардума хӯрдай», мега. Ман гуфтам: «Бародар, астағфируллоҳ, чӣ хеле ҳаққи мардум?» Э, мега, шумо блогерро